унитаз овкади мерад ягон чи намемонад канализация ҳамаш мерад дигар рус мешад бо болопӯшак дорад вай. гап дар бораи фақат тозагӣ нест. гап дар бораи мавзеи қазои ҳоҷат. мавзеи қазои ҳоҷат ҷои ифлос аст. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд ки инна ҳазиҳи лҳушуш муҳтадара. ин ҳоҷатхонаҳо ҷойҳое ки дар ин ҷо ҷинну шайтонҳо ҳозир мешаванд. бинобар ин як касе маро пурсид ки дар баъзе ҳоҷатхонаҳои кишварҳои аврупо яъне бениҳоят тоза озода ҳаст ва ҷои намоз нест. ман медароям инвалид ҳаст, шахси маъюб аст. медароям алал хусус бо ҳоҷатхонаҳои маъюбҳо алоҳида ва васеъ ҳаст. дар он ҷо таҳорат мекунам, ҷои тоза покиза аст, ҳамон ҷо истода намоз мехонам. ягон майда ифлосӣ надорад. дар ҷавоб гуфтам ки ҷоиз нест, барои он ки 7 ҷое ки Аллоҳ таолоро зикр карда намешавад, яке он ҳоҷатхона иллати манъ, иллат яъне сабабе ки Аллоҳ таоло моро манъ кард аз зикри Аллоҳ таоло дар он ҷо, ин нест ифлосии он ҷо. имрӯза таҳоратхонаҳо бениҳоят тоза ва покиза ҳастанд, лекин иллат мавзеъи ҳузури ҷин, мавзеъ ҷои яъне ки қазои ҳоҷат аст, на мавзеи зикри Аллоҳ таоло. зикри Аллоҳ таолоро бояд бузург шуморид. бинобар ин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам вақте ки як одам салом дод, алик нагирифтанд. 3 маротиба салом дод, алик нагирифтанд. баъд аз он пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам ӯро дида ва алайкумуссалом ва алайкумуссалом ва алайкумуссалом 3 маротиба алик гирифтанд. гуфтанд ки инни кунту ала ғайри таҳора, ман таҳорат надоштам, яъне аснои қазои ҳоҷат буд мегӯн баъзеҳо. ва карихту ан азкураллоҳа фиҳи, ва ман банд дидам ки номи Аллоҳ таолоро зикр кунам, агарчи дар фазо буд. агар инсон дар фазо, дар саҳро бошаду қазои ҳоҷат карда истода бошадам, бояд на гап занад ва на ба салом алик гирад ва на номи Аллоҳ таолоро зикр накунад, барои он ки ӯ қазои ҳоҷат карда истодааст, агарчи дар фазо ҳаст, дар саҳро ҳаст. хулоса ин маконҳое ки дар ин ҷо шайтонҳо ҷамъ мешаванд. бинобар ин баъзе инсонҳо дар омада дар ҳоҷатхона бисёри бад мешинанд ва эҳтимол аст бо фикрҳои зиёд мебароянд ва ин кори хуб нест дар он ҷо бисёр мондан. бинобар ин вақте ки баъзе беморҳое ки бемори рӯҳӣ доранд ба онҳо қироати қуръон карда мешавад, яъне изтирорӣ ҳоҷатхонаро талаб мекунад, то ин ки қироаткунанда аз қироати қуръон боз беистад ва вай ба ҳоҷатхона даромада ба воситаи ҷинҳое ки дар ҳоҷатхона ҳаст ба ҷинну ба дигар сеҳргарҳо хабар фиристонад, то ин ки ба ёрдам биёянд. ҳолатҳое мешаванд ки ҷинне ки дар дохили бемор аст, яъне муҳтоҷ ба ёрӣ мешавад, баъд ба ҳоҷатхона рафта аз ҳоҷатхонагӣ ҷинҳо ёрӣ металабад. бинобар ин ҳоҷатхона аслан ҷои ҷинҳо ҳаст. унҷо бисёр истодан ва намоз хондан ва зикр кардан нодуруст аст. иллат фақат нопок будани он ҷо нест. бинобар ин агарчи пок аст, дар он ҷо зикр карда намешавад.